ҳамду сано ба парвардигор ва дуруди бепоён ба паёмбари охирзамон муҳаммад ибни абдуллоҳ алайҳи салату вассалом аммо баъду ассалому лайкум вараҳматуллоҳи вабаракату дарси бисту дуҳум бар пешвоён ва сарварони давлати ислом туғён карданро ҷоиз намедонем агарчи онҳо зулми ситам намуда бошанд ва бар онҳо дуои баъд нахоҳем кард аз тоату фармонбардории онҳо даст бар намедорем ва модоме ки ба масияту гуноҳ фармон надиҳанд итоати онҳоро аз тарафи парвардигори бузург болои худ фарз медонем ва ҳамеша барояшон бо салоҳу камоли дар дин дуо менамоем яъне аҳли суннат туғёну саркашӣ намудани пешвоён ва сарварони давлати исломро агарчи онҳо ба мардум ситам раво доштанд ё аз онҳо фисқу фуҷур зоҳир гардида бошад ҳам раво намебинанд зеро ки туғёну исёни онҳо авоқив ва осори бадро чун хунрезӣ ҷангу ҷидол ба дунбол дорад итоату фармонбардории онҳо вақте ки аз ислом рӯ нагардонда ва ба куфр майй накарда бошанд ҳамчунин аҳлисуннат бар сарварону ҳокимони худ дуои бад накарда тоату фармонбардорӣ аз онҳоро воҷиб медонанд модоме ки онҳо ба некӣ амр намоянд вале агар ба масият ва гуноҳ амр намоянд тоати онҳо ҷоиз нест аз ҷиҳати ин ки паомбар сали л л васаам фармуданд воҷиб аст бар шахси мусалмон итоату пайравии сарварони мусалмон дар корҳои фармудаашон хоҳ онро писандад ё не модоме ки ба гуноҳ амр карда нашавадҳадбо вомобова мул ва низ дар ҳаққи онҳо яъне волиёни амри мусалмонҳо дуои нек мекунанд зеро ки бо салоҳи некии онҳо уммати ислом низ солим ва нек хоҳад гардид ва бо фасоду табоҳкории онҳо уммати мусалмон низ фосид мешавад ҳафтоду сеюм аз суннат ва ҷамоати мусалмонон пайравӣ менамоем ва аз ҷудоӣ ва ихтилофу тафриқа дурӣ меҷӯем яъне аҳли суннат ва ҷамоат ҷудошавӣ аз ҷамоати мусалмононро маҳкум намуда аз он парҳез менамоянд балки ҳидоят ва ҳақиқатро дар пайравии суннати пағомбар сали л л всаам ва дар ҷамоати мусалмонҳо медонанд ҷудоӣ аз ҷамоати ислом ва ихтилоф намудан дар умури дин ва тафриқандозӣ дар миёни мусалмонон ба залолату гумроҳӣ мекашад пайравӣ аз ҷамоати мусалмонон вақте ки онҳо побанди фармони аллоҳ ва ҳақиқату ҳидоят бошанд ва амри маъруф ва наҳи аз мункар дар байнашон ҷорӣ бошад вале агар онҳо фосид гардида бидъату ва мункар ба маъруф табдил ёбад дар ин ҳолат ҷудои аз ин мардум на танҳо ҷоиз балки воҷиб мебошад чӣ тавре ки алло таола фармудааст аз тамоми ин фирқаҳо канорагирӣ кун ва агарчанде ба решаи дарахте чанг бизанӣ то ин ки марг туро дарёбад ҳадис бо ривояти бухорӣ ва муслим ҳафтоду чорум аҳли адл ва амонатро дӯст дошта аҳли ҷавр ва хиёнатро бад мебинем яъне ҳар мусалмони одилро ки ба аллоҳ ва мардум амин аст хо ӯ ҳоким бошад ё маҳкум дӯст медорем ва ҳар мусалмони золим ва хоинро хо ҳоким бошад ё маҳкум бад мебинем аллоҳ мефармояд э касоне ки имон овардед ба аллоҳ ва расули ӯ ва амонатҳояшон хиёнат накунед ва ин матлабро ҳақ мешуморем зеро ки бандаи муъмин мусалмонони парҳезгорро дӯст дошта муъминони фосиқ ва табоҳкорро бад мебинем ҳамчуноне ки расули акрам с л вм фармуданд ҳар касе ки ин хислатро дошта бошад ҳаловати имонро меёбад аввал ин ки худованд ба сӯи ӯ аз тамоми чизҳо маҳбубтар бошад дуввумин ки барояд паёмбари ӯ муҳаммад с л всм аз дигарон маҳбубтар бошад севумин ки бародари мусалмонашро فقط برای الله دوست بدارد حدیث با روایت امام بخاری و مسلم و نیز پیامبر صلی الله علیه وسلم فرمودن محکم ترین رسمان ایمان برای الله دوست داشتن و برای الله بد دیدن می باشد حدیث با روایت امام احمد و تبرانی بنابراین مسلمانان را به اندازه طاعت و نیکوکاریش دوست می داریم و اینچنین به مقدار معصیت و فسقش او را بد می بینیم. خلاصه اطاعت سروران مسلمانان در اطاعت الله جایز است و به یگان حجت و برهان جدایی از جماعت مسلمان ها درست نمی باشد و ما سنت و جماعت را پیروی می نماییم و اهل عدل و امانت را دوست داشته و ستمگاران و خائنان را بد می بینیم.